Ассалому алайкум, реис. О даъват кардед, мумкин а? О реис, мумкин а? Бендан қадам дуҷунам. О даъват мукардед, тинҷи буд. Хуб, марҳамат, гузаред, гузаред, гузаред. Аввало ҳар ду нафари шуморо муборак шавад. Мана хеле ба шумо маълум аст, хоҷагии деҳқонии мо, яъне хоҷагии деҳқонии Ботурхуҷа аз ӯҳдаи нақшаи пахтасупории солона баромадем. Ба ин муносибат ҳамаи кормандонро, аз он ҷумла ҳар ду нафари шуморо ба ин муносибат табрик мегӯям ва ба шумо як хабари хушро расониданиам, ки ба хоҷагии деҳқонии мо як автомашини сабукрави Опел Зафира тӯҳфа карданд. Ана ҳаминро ман хостам бо шумо маслиҳат кунам, ки шумо ҳамчун механизатори пешқадам, шумо ҳамчун саробчии пешқадам, ки чандин солҳо дар ин хоҷагӣ мо меҳнат мекунед, ин сарбаландии мо аст, ин обрӯи мо аст, дар қатори дигар хоҷагиҳо мавқеи худамонро дорем. Ана хостам бо шумо маслиҳат кунам, ки ана ҳамин автомашинаро ба кадоми шумо ман тӯҳфа кунам. Фақат як чизе гуфтаниам, ки мана автомашине, ки ба мо тӯҳфа карданд, дар ҳолати камтар садамавӣ дар роҳ ба садама дучор шуда, фақат ин қадар бад нест, дута қаноти пеши мошин, ду дар аз як тарафи чапи мошин ва қаноти қафои мошин, мана шишаи қафои мошин, ана ҳамин чизо шикаста, дар ҳолати садамавии мошин. Хайр, ино гирифта, баъд оста оста бо таъмир мекунед, лекин пулаша ба пуррагӣ супоридан дар кор. Ана ҳамино ман ба шумо хотиррасон карданӣ будам, ки мошин дар чунин ҳолат аст. Мана шумо ҳамчун механизатори пешқадам хоҳед, мана ҳамин мошин барои шумо, нахоҳед, мана мана саробчӣ, ҳар дуатон як хулоса биёед. Ана ҳамин мошин сабукра барои шумо маъқул шавад агар, мана як хулоса биёед. Акам муҳтарам раис, раҳмат бар ин қадрдонтун. Мо мана чанд сол, чӣ хеле худтон гуфтед, ҳамчун механизатори пешқадам дар ҳамин хоҷагӣ кор кардем, омадем. Мана бо имсол ният дорем, ки ҳамин писарчаро хонадор кунем. Баъд ҳамин мақсад дорем дар қадам туҷунам. Ман ҳеҷ шароити ҳамин мошин гирифтан надорам. Бо оянда, худо хоҳад, насиб бошад, бо ягон мошини дурусттар мотиян, агар бесадамавӣ мотиян, бо мегирем, худо хоҳад. Не ки ман сад ҷун розиям, ҳамин одам ҳамчун обчӣ пешқадам, ҳамин одами темшон ҳамин мошина набошад. Ман сад ҷун розиям, муҳтарам раис, ҳеҷ шароит надорам. Раҳмат, муҳтарам раис, барои қадрдониятон раҳмат. Било манам ягон шароит надорам, ки ин мошин гирам. Бо ин мошин дар ин ҳолат бошад агар, тамоман зӯрам намерасад. Мана ман бе таъмир кунам ё сувор шавам. Ҳамон рул дорад ақаллан ё қиммат бошад агар, бачам, било ягон шароит надорам. Ана худтон медонед, манам чанд соле безан гаштиям, имсол дар дилам тӯйкунӣ ай. Аба то кай ман ҳамту безан мегардам? Як бародар дорам, ҳам хешои обурдан муло хокиро. Било ҳама куҷое хостгорӣ мерам, ҳамиам ҳамуҷ мерад. Наметавонам, на вайзан гирад, на ман. Ана ҳамин сол дар дилам як ҳаракат кунам, ки муҳтарам раис, як бевӣ ёфтам, бинам зӯрам мерасад, ҳамин оиладор шавам. Бо худо хоҳад, дар оянда меҳнат мекунем якҷоя. خدا خواهد با نقشه های پخت سپاری با برزیاد اجرا میشن، با یکم ماشین های بی صدمه ما میتین. انا در قدم تو جورم بلا، من امسال هیچ شرایط ندارم. خب مایلش نباشد، این خیلی که باشد شرایطتون نباشد، اگر خب مایلش از پی کارتون شوید. مایلش خب مایل رحمت بید بابا، رحمت رحمت. او مایل خدام تو جونم ریس، رحمتای کلام مایل پناه خدا. آه او من تبریک گوید، تبریک گوید میگم منه. رحمت رحمت رحمت. من دو کارگری پیش قدم سر دعوا داشتم، من هر دوشنم از گرفتن ماشین دست کشیدن، هر دوش احمق کردم برفتن، ماشین از آن خودم شد.